Ин пагоҳӣ барвақт дар мавзеи овозадори кишвар, дар Роғуни бунёдиву кишварсозу миллатзои диёр, ман як ҳодисаи аҷиберо дидам, ки гӯё зиндагии як умраи моро пеши назарам рӯшан гардонд. Хоса ба даст омадани истиқлоли давлатӣ, нофаҳмиҳои солҳои нахустини ба озодии кул расидан ва даҳшати ба сари сокинони кишвар омада, ки як муҳлати хеле дуру дарози даҳшатангезе дар кишвар гуруснагии сартосар пеш омад, сокинони диёр ба гуреза табдил ёфтанд ва ҳатто кор то ба дараҷае расид, ки ман шоҳиди бевоситае будам дар водии Вахш, ки сагҳо бо гӯшти одам шикам сер мекарданд. Вале ин пагоҳӣ ман аз дафтари корӣ берун омада, ба майдони сохтмон баромадам ва дидам, ки дар сапедадам, дар кушода шудани субҳ, як бунёдгузори Кохи Нур аз нонбойхона дар даст нони гарм, онро шикаставу хӯрда истода, майда майда аз байни майдони якуми сохтмонӣ мегузашт ва як лаҳза мушоҳида кардам, ки саге аз пеши ин мард убур кард ва дид, ки ӯ нон дар даст хӯрда рафта истодааст. Истоду гардан каҷ карда, лаб лесида, гӯё зораву тавалло кард, ки ягон луғма ба ӯ ҳам партояд. Ва ин мардам хушбахтона лаби нонро шикаста назди саг партофт, вале саг онро бӯ кашиду нонро нахӯрд ва гӯё тамасхур кард ба ҳоли бунёдгузори Кохи Нур, ки ӯ чӣ мехӯрдааст, як нон дар ин сабоҳ, ва роҳи худро идома дод. Ба хотири ман расид соли 1993, ки як гурӯҳи ҳайати эҷодии Телевизиони Тоҷикистон аз сарҳади Афғонистону Тоҷикистон, ки даҳшатҳои бисёре дар он ҷо мушоҳида мешуданд, аз он ҷумла рафтуои гурезаҳо ва баргардондани онҳо пеш омадан дошт ва гуфту гузорҳо, мо аз он тараф, яъне аз лаби дарёи Панҷ бармегаштем ва дар сероҳаи Калхозобод, Қурғонтеппа, шаҳри Туз, Почохон Ашуров, он вақт чеҳраи бисёр шинохтаи фарҳангии диёр, яке аз ҳаҷвнигорони муваффақ, ҷошон ҷаннат шавад, мошинро боз доштанду силоҳ дар даст, бо ҳамон ҷуссаи бузургашон ба як чапхонии ҳайратангез аз мошин бурун гашта, як сагро дар байни мардум, ки гӯё ба девонагӣ чӣ кор карданаш надониста, худро ба ҳар тараф мезад, тир кушод ва саг як ба ҳаво ҷасту ба замин афтида, ҷон кандан гирифт, дасту почак мезад. Ҳамин лаҳза ман ҳам расидаму аз дасти Почохон дошта ҳушдор доданӣ шудам ӯро, ки кори хуб накардӣ, дар байни мардум ин кори нағз нашуд. Ва ӯ ба ғазаб ҷониби ман гашту гуфт, ки аз ҳамин мардум бипурс, ки барои чӣ ман ин сагро мавриди тир қарор додам. Ва зане аз байни коргарон, ки он вақт шояд барои заминро калан кардан дар даст белу калан роҳро убур карда мегузаштанд, ҷудо шуда назди мо омада, гуфт, ки мебахшед, акаи Ширин, ин бародар ба хотири мо ин сагро паронд. Чӣ хел ба хотири шумо? Пурсидам ман. Гуфт, ки ин саг гӯшти одам мехӯрд ва одат карда буд ва ҳар рӯз дар ҳамин инҷо, онҷо, ҳатто дар байни заминҳои кишт баъзан ба одамон ҳуҷум мекунад. Агар касе набошад, шояд шиками одамонро кафонда, шиками худро сер кунад. Ва ин даҳшат маро чанд сол дунболагир буд ва ман дар он шабу рӯз ҳеҷ гумон карда наметавонистам, ки рӯзе мешавад, ки мо нони басерӣ пайдо кунем ва аз ин даҳшатҳо раҳо ёфта, ба ободиву озодӣ расида бошем. Вале хушбахтона бо кордории сарвари мавридшиносу бисёр ҷасури ин замони даҳшатангез. Имкон даст дод, ки сулҳу ваҳдати сартосарӣ пеш омад, гурезаҳоро ба ватан баргардонданд ва ҳатто эҳёи корхонаи бузурге чун сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун даст дод, ки ин болотар аз афсона ҳам дар он шабу рӯз бурун буд. Вале хушбахтона мутахассиси кишвар ба роҳбари худ бовар кард, ба майдони сохтмон баргашт ва мӯъҷизаеро дар ин ҷо пеш овард, ки абарқудратҳо дар ин замони бисёр печидаву пур аз хушунатҳои хурду бузург ҷуръат накарданд. Баръакс, онҳо аз корҳои созандагӣ даст кашида, барои пеш бурдани зиндагии мардуми худ ба майдачӯйдаҳо машғул гаштанд. Вале Тоҷикистон дар ҳамин даврае, ки дар атрофи ӯ ягон назари хайру нек ба Тоҷикистон набуд, дар гирду атроф касе хушбин ҳам набуд нисбат ба ин кишвари аламзада, ҷангдида ва мардуми дар ғурбат афтодаи он, чунки Тоҷикистон акнун аз ҷанги хонабарандози шаҳрвандӣ берун гашта, акнун роҳи гӯё хайру некро пеш гирифта буд, вале ягон имконияти моливу иқтисодӣ надошт, хоса барои эҳёи корхонае, ки буҷаи он аз буҷаи сартосарии мамлакат бартарӣ дошт. Имкони эҳёи он аз ақл берун буд. Вале хушбахтона, чӣ тавре ки ёдовар шудем, бо кордонӣ, мавридшиносӣ ва хиради азалии роҳбарии хеш Эмомалӣ Раҳмон муваффақ гашт, ки тамоми созмонҳои байналмилалии соҳавии дуру наздикро муттаҳид созад, ки Роғун на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои минтақа назир надорад. Ва баҳсу мунозираи зиёде низ пеш омад. Ҳамсояҳое чун сиёсати он шабу рӯз бо роҳбарии Ислом Каримов, аз он ҷумла Ӯзбекистон, ба ин амал зид баромаданд, ҳатто таҳдид ҳам карданд, ки вақте ки Тоҷикистон ин обанбори бузургро месозад, мо маҷбурем, ки ба муқобили ин амал бо корду камон, бо тиру туп бароем. Ва шояд ҳамин тавр ҳам мешуд. Ва хушбахтона бо муроҷиати бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон созмонҳои байналхалқии минтақавӣ ва соҳавӣ, аз он ҷумла бонки машҳуртарини сартосарии олам, Бонки Ҷаҳонӣ, ба ин ҷо ташриф оварданд. Ташхиси сартосарии бетарафона анҷом ёфт дар давоми якчанд сол ва онҳо исбот карданд, ки ҳақиқатан Роғун на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои минтақа алтернатива надорад ва барои он ки дар ин ҷо зиндагӣ рангу нумӯи хоса дошта бошад, бояд ин корхонаи созандаву бунёдӣ ва кишварсозу миллатзои Тоҷикистонро бунёд созанд. Ва баъди часпу талоши зиёд эҳёи Кохи Нури Тоҷикистон даст дод ва истифодаи даври аввали он дар фишори паст, иборат аз ду чархаи нахустин, агрегати шашуму панҷум дар фишори паст, исботи он гаштанд, ки ин тарҳи бунёдиву кишварсозу миллатзо илман асоснок буда, онро Тоҷикистон, мутахассиси кишвар сазовор рӯи кор оварда истодааст ва он дар оянда рисолати худро иҷро карда, барои ободии диёр, пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ, аз он ҷумла соҳаи калидии энергетика, яъне гидроэнергетика, ки дар дунё аввалият пайдо карда истодааст, заминаи сазовор пеш оварда, имкон ба вуҷуд орад, ки мо орзуҳои деринтизори худро ба парвоз биёрем. Барои ҳамин мо Роғунро армоншикани ҳазорсола ном мебарем. Ва чӣ тавр рӯи кор омадани ин корхонаи бузург ва мӯъҷизаро ҳамарӯза сабт мекунем, китобат менамоем, то бошад, ки наслҳои баъдии мову шумо дар оянда ин соҳаро боз ҳам Рушд диҳанд, пуштибон шаванд ва нагузоранд, ки хатои дар давраи аввали ба даст омадани истиқлоли комили давлати миллӣ ва озодии сартосарӣ боз хатоҳои дигареро пеш биёранд. Барои ҳамин ман ҳамчун як эҷодкори рӯзгордида, ки акнун чанд сол боз дар вазъи нафақа, яъне дар синни соли пиронсолӣ қарор дорам, азм кардам ҳамарӯза рӯи кор омадани ин мӯъҷизаро ва чун як ёдгории бузурги созандаҳои имрӯзиён барои ояндаҳо, чун ҳушдоре барои наслҳои баъдии дуру наздик пешниҳоди кулли ҳаводорони ободиву озодии сартосарӣ гардонам ва назди шумо, бинандаҳои азиз, ваъда медиҳам, ки чун як шахсе, ки дигар акнун дар ин синну сол фақат як умеду орзу дар андешаи ман чарх мезанад, ки бояд Тоҷикистони мо боз ҳам обод бошад, сокинони ин кишвар сазовор зиндагӣ дошта бошанд ва дар ин раванд ман низ чун як шоҳиди рӯи кор омадани ин мӯъҷизаи бузурги аст, бояд саҳми худро гузошта бошам. Шумо тасаввур кунед, ки он чи мо ин лаҳзаҳо дар ин мавзеъ мебинем, оянда пурра зери об қарор мегиранд ва ин ҷо мӯъҷизаи бузурге дар иҳотаи кӯҳҳои осмонбӯс, дар баландии беш аз 1000 метр дар сатҳи баҳр, ба дарозои 75 километр баҳри бузурги доман паҳн мекунад, ки ҳақиқатан ҳам мӯъҷиза аст. Ва бе ягон шаку шубҳа, Худо хоста бошад, ки ин тинҷиву оромӣ, ваҳдати сартосарӣ ва созандагиҳо идома ёбанд. Дар он маврид, ки аз ду соҳили ин баҳри бузург шоҳроҳи пайвандгари пойтахт бо ҳамсоя кишварҳо мегузарад ва ҳамарӯза ин ҷо ҳазорон мусофирон, сайёҳон ташриф меоранд, диққати кулли сайёҳони кишвар, минтақа, ҷаҳонро ба худ ҷалб мекунад, дониста бошанд, ки дар ин замони мураккабу печидаи пур аз хушанудҳои минтақавию ҷаҳонӣ мутахассиси тоҷик чӣ тавр тониста ин мӯъҷизаи равшанизо ва гармидиҳандаро, ки баъди анҷоми муваффақонаи он баҳори аслӣ дар Тоҷикистон даст медиҳад, рӯи кор овард ва барои пасовандони хеш заминаи аслии рушду ободиву озодиро таъмин кард. Ин мӯъҷиза на танҳо барои имрӯзу фардоёни мо, балки барои тамоми онҳое, ки таваҷҷӯҳ ба ободиву озодӣ ва рушди аслӣ доранд, манфиати бисёре пеш меорад, чунки баъди анҷоми бомуваффақонаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ки ин кор алҳол низ осон нест, барои ин муҳлат, имконият, маблағи даркорӣ лозим ва вақте ки пурра сохта мавриди истифода қарор мегирад, имкони аз худ кардани захираи бузурги гидроэнергетикии Тоҷикистон даст медиҳад, ки аз рӯи ҳисобҳои илман асоснок шуда 527 миллиард киловатт-соатро ташкил медиҳад ва аз ин ҳисоб тахминан 500 миллиарди он барои пур кардани бозори соҳавии минтақа пешниҳод мегардад. Боз ҳам имкони рушд ва пешрафту ободиву озодиро пеш меорад. Ва аслан касе, ки ба ин соҳа дар ин замон таваҷҷӯҳи хоса дорад, медонад, ки ояндаи Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳонро бе сазовор рушд додани соҳаи гидроэнергетика таъмин кардан имкон надорад. Ва аз ин ҳисоб дар Тоҷикистон мо ин соҳа ва умуман зиндагии ободу озодро дар оянда, ҳатто бардавомии истиқлоли давлати миллиамонро бе сазовор амалӣ шудани ин тарҳи бунёдиву кишварсозу миллатзо тасаввур карда наметавонем.